Салом духтаракои хушрӯи ман, иншалло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорум ки та шумо маъқул мешава. Дастгириҳотона фаромӯш накунед. Беҳтарини ман. Касе ки каналам наомедроя, агар видео маъқул шид, ҳатман подписатсия кунед. Агар маъқул нашид, ҳеҷ гап не. Гапи ган. Занҳо ва донишҷӯ духтаро, ма пешаи наворма сар кардан анами апаҷон ма да шумо тавсия метим ки дар ширкати атомӣ кор мекуна, мехоҳа шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёрен. Беҳтаринои ма ай дар хона бекор шудана будроен дар ширкати атомӣ кор кунен, маблағ ба даст бигирен, орзуакотона амалӣ кунен. Кор бениҳоят осон аст. Фақат дута линия дорад. Дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли рӯзӣ харид мекунен. Тамом. Балотон намесӯза, айзвания намеғалтен. Шумо бисёр одам кофта намегарден. Якта дута одама дар тактон регистратсия мекунен. Тамом. Метонен ки будроен кор кунен. Расходи калон надорад ширкати атомӣ. ҳамаи занҳои тоҷик кор кардестан, аллакай маоши калон мегиранд. Шумо метонен ки кор кунен. касе агар кор кардан ҳам нахоҳад, ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора духтаро шумо метонен ки заказ кунен. Анами апаҷони ма ба шуморо роӣ мекуна. Иншолло ки шифо меёбен. бовар куне, ма боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешава, барое ки пули зиёдатӣ расход намекунен. Шумо ҳар моҳ харид намекунен духтаро. Фақат як бор харид мекунен. Тамом. духтарои хушрӯи ма, касе ки канали ман мерава салом расонем, бениҳоят хурсанд мешам. Будроен кор кунем, пушаймон намешен. Инсони беҳтарин апашка. духтарои хушрӯи ма, ма дар ҷа борш тайёр мекунам. хостам шумода камтарак навор кунам. борш сафедак мекунан, одамо сирхак мекунан, ҳар хел мекунан. ман фақат сирхакша мекунам. беҳтарини ма камтарак тайёр ки мекунам. 3 дона картошка гирифтам, 1 дона сабзӣ, 3 дона гӯшт, пиёзи сурх 1 дона, 2 дона свекла, камтарак капуст. ҳозир як ҷоя тайёр мекунем. инҷода камтарак нахат. баъд ҳозир мехоҳам ки барои ҳамин нахат як бор саволтонро ҷавоб дидам. фақат мегӯм бо мепурсая ягон кас, духтаро нахта шав тар мекунем. ба ои хунук тар мекунам, мешум тоза мекунам, баъд тарш мекунам. пагашда мегирам, авқот мекунам. ё ки ҳам чанд килои нахат мехарам, ҳамаша мегирам, тар мекунам шаваки ба ои хунук. дар морозилник мемонам, салофанакода мегирам, авқода дохтан мегирам. дигар баъди тар карданам намешумша духтаро. барое ки пешаи тар кардан тоза мешӯемша. барои он қадар шарт нест дигар бо бушӯемаш. хело мегӯянд нахтои мо хом мемона. ба анами тарз чӣ кунен? Иншолло ки нахтотон хушроак мепаза. як ҷа тайёр мекунем. духтарои хушрӯи ман, дар ҷа борш тайёр кардастем. як хоҳарак хоҳиш карда буд ки ами борша тайёр куниша ай сар нишон бутем. ма ба анами тарз тайёр мекунам. хай ҳар одам ҳар хел тайёр мекуна борша. ма фақат борши сурхак мекунам духтаро. инам хали чизакора куби кубик реза мекунем духтаро. баъд свекларо ай тёрка мезгаронем. баъдан ҳама чиша мезирбонем хушроак. охир да свекларо медозем, намак медозем, об медозем. бо камтарак свекла мондата яку нимша медозем. ними дигаша баъди об дохтан яксар ки ҷӯшид, баъд бо свекларо медозем духтаро. чӣ хеле ки нишон додагиём, хоҳарҷон ба ҳамин тарз тайёр кунен. иншолло ки ба мазза мешава. касе ки метона мошаллоҳ, касе ки наметона хай дида ёд мегира. касе каналро медроя, агар маъқул шид, ҳатман подписатсия кунен, колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонен. касе маъқул нашид, хай ҳеҷ гап не духтаро. анами хаеҷада ма аллакай ними свекларо дохтам, намак дохтам, об дохтам. баъди ҷӯшиданаш бо ними дига свекларо дохтам. духтарои хушрӯи майна, боршма бардоштам. бахай духтарҷон. ина бардоштам. мо дар иштиёи таом. биёен ҳама каса ӯжон кунем духтаро. чака медозем, мехӯрем. чанд хаёт кардӣ?
бениҳоят борша дӯст медорам духтаро. ака овқот Ёсамин оз нишон меду. ден чӣ хел бисёрай. Ёсамин апоша бугӯ ягон чӣ бачам. духтаро видеоро тамошо кунед то охирша. лайкоту набмонед. духтаро дидем чӣ хел хушрӯак омадай. шумоам ҳатман тайёр кунед, бо ҳам болаззатай иштиоваракай. навора то охир тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. лайкоту набмонед духтаро. чота лайк камай. лайк бепулай шумода осонай, мада приятнияй духтаро. ма бо ҳар рӯз илҳому мияки шумода видео кардан гирам. духтаро кӯй раҳоӣ кунем бинем чӣ дорад ранаш. якҷо шиш мекунем инҷаш. бема хидмоӣ кунем ки ты долго мекунем бачан. мерем вақт нест. ли гирифта будем шан дадаш. ай чи омадан да гирифта будемш ко. хеле лаган дорад турецкий бакало. я чойник какаш. чӣ хушрӯ чаям чизои кӯдакӣ. ёса ты хирсан шидӣ? таримаҳо маладесай холоҳош. мошоллоҳш бигин. ҳар рӯз сура зиёд мекунам. чай питя мекунем қати дадад. я духтаро яташ не хеле доштай хушрӯакам. да маъқул шуд. анаиш хеле чизи уборкакния усол холаш гирифта будаш. не хеле чиза кодора. бо тоҷикистон рафтанда да каси дода будем. бо акиҷада навш гирифтем. ина духтаро ина наборш хеле чиз дора. ина хеле уборка кунагиранги очаш нағз мебинада руфтана позакунира. ина духтаро калони хушрӯакай. созиш кардам. савок. ина хеле губкаво, щоткачаво, сателчаво. тари чизохай. распаковка чеки подаркҳо Ёсамин. мои хонаючам омадем духтаро. раскраска. ями хурдани да ямиш калад калада бозичаам хелеро нағз мебинад духтаро. очам куклаш харидай. момаш. ин падарка чӣ дора кӯҳиш кунем. қанд дора башкирам. ин духтаро ина бо иш духтаро. ина ира бо кафи раскраска. ина духтаро инам хеле чиза кош кардиян духтари мада. ишам ҳамаш қандай. қандотам гида оброз. хайнам хеле шумода нишон будаду. иша як холаш кадай. иша як холаш кадай. иша як холаш кадай. иша момаш кадай. холадориам чизи хубай. нама хеле духтаро. бойдай светилника момаш нав ҳамирӯз харида будай ки ои духтари мадам маҳқул шид. гирифт овардаш ина. не маҳқул шид ҳамирӯз харида будиянаш ки ида маҳқул шид овардемаш бо. нама хеле духтаро.